шумо боре розенеро дидед ки якбора бачаи нағз шуда тамоми молу мулки ғорат кардаашро ба кӯдакон ройгон тӯҳфа кунад, ин хел роҳзан танҳо дар театри шаҳри Конибодом даст ба ғорати ҳушу ёди кӯдакону наврасон мезанад, ба олами сеҳрангези театр ҳидоят мекунад. дарёфти ҳадияҳои соли навӣ барои кӯдакон аз ҷониби ҳунарпешагони театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи Тӯҳфа Фозилеваи шаҳри Конибодом басо фараҳбахш буд. вақте сардори дастаи роҳзанҳо баъди намоиши роҳзан дар иҳотаи бобои барфию барфак байни мухлисони хурдсоли театр тӯҳфаҳоро тақдим мекунад, шодиву сурури кӯдакон интиҳо надорад. дар атрофи арчаи соли навии майдони Шоҳ Исмоили Сомонии шаҳри Конибодом ба шарофати ҳунарнамоии актёрони театри Конибодом воқеан ҳам мӯъҷиза рух дод. розани саҳнавӣ аз қадами соли нави 2019 халтачаҳои меҳрубониро боз намуда ба кӯдакон як тӯҳфаҳоро тақдим намуд. аҷоиб мӯъҷизаҳое дорад олами театр. наход як дузди гузаро ва розани якчашма якбора меҳрубон шуда ба мухлисони хурдсоли театр тӯҳфа тақдим кунад. бале, дунёи мӯъҷизаҳост, дунёи театри шаҳри Конибодом. ёдовар мешавем ки ба муносибати фаро расидани соли нави 2019 ҳунармандони театри Конибодом дар майдони Исмоили Сомонии шаҳр дар доираи лоиҳаи театр дар шаҳр ва шаҳре дар театр флешмоби соли навӣ баргузор намуданд, ки лоиҳаи мазкур аз ҷониби дафтари ҳамкории Швейтсария дар Тоҷикистон дастгирӣ шудааст. бобои барфию барфак дар ҳалқаи қаҳрамонони намоиши роҳзан ва дигар қаҳрамонҳои афсонавӣ бо мардуми шаҳр ҳар гуна бозиҳо намуда, кӯдакони фаъолу зиракро бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз намуданд. давоми таътили зимистонаи мактабиён дар театри Конибодом амалҳои ғоратгариро роҳзан идома дода, қалби садҳо мухлисони наврасро тасхир мекунад. собири нодир ва хушнудидадо гузоришро махсус барои телевизиони Аниси шаҳри Конибодом омода намуданд.